падар борҳо аз писараш хост то ки оиладор шавад, аммо ин ҷавон розӣ намешуд. сабаби розӣ нашудани ин ҷавон ин буд ки мардонагии ин ҷавон заиф буд. пас аз ба анҷом расидани тӯю маросим шаб шуд. меҳмонҳо ҳама ба хонаи худ рафтанд. ҷавон ба ин ҳамсари худ гуфт: эй маҳбуби ман, манро бубахш, зеро бар ту шавҳари муносиб нестам. ҳаррӯз пас аз шунидани ин хабар, ин воқеа, бовар кунед, ба ин ҷавон нигоҳ карду чӣ гуфт. мегӯянд, як ҷавони хеле боимону ботақво будааст. вақте ӯ ба оя мерасад, падараш борҳо мехостааст ӯро хонадор кунад. ҷавон бошад, ҳоло барои оиладор шудан вақт аст ва розӣ намешуд. сабаб ин буд ки мардонагии ин ҷавон заиф буд. падар ки аз ин воқеа мутлақо бехабар буд, писарашро маҷбуран ба як духтари соҳибҷамоле оиладор кард. пас аз ба анҷом расидани тӯю маросим шаб шуд. меҳмонҳо ҳама ба хонаи худ рафтанд. ҷавон бо оилааш дар хонаи бахт, яъне дар ҳуҷраи хоби худашон танҳо монданд. ҷавон ба ҳамсари ояндаи худ нигоҳ карда гуфт: эй маҳбуби ман, манро бубахш, зеро туро хушбахт карда наметавонам, барои он ки бар ту шавҳари муносиб нестам. ҳамин тавр айбашро бар духтар ошкор карда ҳақиқатро гуфт. агар хоҳӣ фардо ба хонатон рафт, ман ҳамаи корро бар зиммаи худ мегирам, аммо аз ту илтимос, дар бораи ман чизе бар дигарон нагӯй. дар ҳамин вақт ҳамсари ин мард чунин ҷавоб дод: байни мову шумо аҳду никоҳ хонда шуд. ман ҳамсари шаръии шумо ҳастам, ҷуфту ҳалоли шумо шудам. акнун байни мову шумо ягон хел сирри пинҳоние набояд бошад. сирри шумо ин сирри ман аст. ҳар зане ки сирри шавҳари худро ошкор кунад, дар ду дунё ҳам ба саодат набояд расид, ва ба азобҳои гуногун дар зиндагиаш дучор шуданаш муқаррар аст. барои ҳамин дард ва сирри шуморо ошкор карда ҳеҷ гоҳ шуморо шарманда намекунам. аз байн мегӯяд, ҳамин тавр 7 сол гузашт. ин зан номи зани беҳунар ва зани нобакору бефарзанд, зани нозояндро гирад ҳам, аммо аслу сирри шавҳарашро ба касе нагуфтааст. ба таҳнаҳои мардум сабр карда зиндагиашро бо шавҳараш пеш мебурд. падари ҷавоне ки орзуи бобо шуданро дошт, мехост набирадор шавад. рӯзе писарашро ба наздаш хонд ва гуфт: писарам, то кай бо ин зани нобакоре ки ҳеҷ гоҳ намезояд, ҳаёт ва умри ҷавониятро хазон мекунӣ? то падар ва ман бошад бобо шуданро мехоҳам. бас акнун ҷавоби ин занро бидеҳ ва дигар духтарро бароят меёбам. ҷавон бошад чизе нагуфта дар ҳолати хеле вазмину сахт гирифтор шуд ва доимо ба фикр фурӯ рафт. аз ҳоли ҷавон ҳамсараш бохабар шуд ва гуфт: шавҳари азизам, дар рӯзҳои охир мебинам ки хеле парешон хотир ҳастед. бар шумо чизе шудааст? гӯед охир чӣ шуд ки на бар ман меҳр дореду на чизе мегӯед? чизеро аз ман пинҳон карда истодаед. гӯед муаммое ки шуморо дар азоб монда истодааст, якҷоя ҳал мекунем, гуфта шавҳари худро ба оғӯш гирифт. охир оқибат ҷавон гуфтаҳои падарашро ба ҳамсараш гуфт. ҳамсари ҷавон бо шунидани ин суханҳо чашмҳояш пур аз ашк шуд ва ба сӯи шавҳараш меҳрубонона нигоҳ карда гуфт: майлаш, ман розӣ ҳастам, аммо фақат як илтимос дорам. баъд аз хона рафтани ман пас аз 40 рӯз оиладор шавед. пас аз ҳамин ҳамсари ин ҷавон ба хонаи падару модараш рафт. духтар ба падару модараш гуфт: ман 40 рӯз бар нияти дар чилла нишастан омадаам. ҳеҷ кас ба ман халал нарасонад. ман ба ҳеҷ куҷо намебароям, танҳо дар як хона дар ибодати худованд машғул мешавам. дар байни 40 рӯз ба худо илтиҷову дуоҳо карда барои шавҳараш дуои бисёр мекард. дар дуояш мегуфт: парвардигор, зоти меҳрабон ҳастӣ, шавҳарамро дар ин дунё бо дардаш шарманда накун. ҷавон бошад дар хонааш тӯю тамошояшро гузаронда, шаби никоҳ низ гузашт.
ҷавон дар байни ду оташ монд. дар як тараф зани меҳрубони нозанин ки ноҳақ дар изтиробу танҳоӣ монд. дар тарафи дигар ки ҳамсари нави ӯ монанди зани аввал оё метавонад сирамро пинҳон кунад ё ин ки шармандаам мекунад. акнун сирре ки чандин сол доштам фош мешавад ва аз фикри зиёд қалбаш дард мекард. ҷавон бошад охир оқибат мурданро барои худ афзал донист ва заҳрро истеъмол карда ба ҷони худаш қасд кардан хост. ва заҳрро хӯрда ба назди нав арӯсак даромад ва аз заҳри зиёд аз ҳуш рафту афтид. дар ҳамин вақт як мӯъҷизае рух дод. 40 рӯзе ки дар тоату ибодати худо машғул буд, намехост шавҳараш шарманда шавад ва дуои ин ҳамсари ҷавоне ки то ҳол бокира буд мустаҷоб гардид. заҳре ки ҷавон нӯшида буд шифо гашта, ҷавон бошад сиҳат мешавад. аз байн муддате рӯзҳо гузашт. ин ҷавонро бо ҳамсари наваш ба хонадони духтар даъват мекунанд. дар роҳ автоҳалокат содир шуда духтар вафот мекунад. пас аз маросими маҳрума падар писарашро ба наздаш даъват кард ва гуфт: писарам, дар насиб тақдират ин хел будааст. майли, бисёр тиқ нашав. каме фурсат гузарад, боз туро хонадор мекунам. духтарон зиёд ҳастанд. ҷавон бошад гуфт: падар, аз сари ман чунин воқеаҳое гузашт. ман 7 сол бо ин келини аввалинат зиндагӣ кардам. мардонагии ман кор намекард. аз ҳамин сабаб ин келинат то ҳол духтар буд. 7 сол сирри манро пинҳон кард ва гуфтаи шуморо дар замин нагузошт ва аз хонадони мо рафта. мегӯяд падар пас аз шунидани ин суханҳо дар ҳайрат афтод ва ба худ мегуфт: шармандаам, ба худо шармандаам. духтаре ки айб ва сирри писари манро сир дошт ва 7 сол ҳама таҳнаҳои манро тоқат кард, сабр кард ва боз ҳам ман ношукрӣ кардам. ва ба писараш гуфт: рафтем, ба хонаи келини аввалам меравем. ҳамин тавр падар бо писар ва модари худ рафтанд ба хонаи келини аввалинаш. ва ин падари ҷавон бошад келинашро оғӯш карду аз пешонияш буса кард ва мегуфт: манро аз барои худо бубахш. манро аз барои худо бубахш ки беақлӣ кардам ва қадри туро надонистам. акнун мехоҳам ту келини ман шавӣ. оё келини ман мешавӣ? духтар бошад табассумона ханда карду сарашро паст кард ва гуфт: ман келини шумо будам, келини шумо ҳастам ва келини шумо хоҳам монд. ҳамин тавр онҳо зиндагии худро давом доданд. фарзандои хеле зиёд насиби онҳо гашт ва ҳамин тавр қисса ба поён расид. гуфта менависад муаллиф.